салом алейкум ба ҳар як ғарибачаи тоҷик, ба ҳар як марди тоҷик ки ғарибай. боз мо ҳамҷа ба хотири ҳамин акҳо, ба хоҳиши ҳамин одамо якчанд мисра дар бораи ғарибӣ мехонем. фақат барои шумо ғарибачаҳо, шерои нари тоҷик. ғарибӣ карди моро пир, кайсармон медир, шидемо дилгир, ба занҷир бастимон. Ты да зиндони ғамат мумкин охи басту дагизда дурунат гузашимрум мемӯрум акадом рӯз дурай бари ё чам акалам баримонед мара да хоки ватан ёди хонаки ё зинда нигоҳ кард мара 5 сол чи афзоба пушти сардан лекин мегум ки ма созум ҳавои хунук -45 барф то зону миёни дарбанд чашмои пури яшма нишона метумам мардам одамои даки дорану ворану ҷаи дарда ёд мекунам марӯзора ки надабари ё чам мешишну сила мекард аксарма мегуфтак бачам аки очата ки ҷои бини аҳволи бачата бачаи эркае ки сафед кард мӯҳои сарда ёдат кардам очаҷон ба худоганда сахти намиёма оча мондай камакак худоё нигаҳбон бош ту ҳар як марди тоҷика ки барои ризқи худ дар ҳар куҷоҳо ғарибам. нигоҳ карда календара кай рӯзе мешава ки мо хона бирем ғамои мо гум шаванд бубинем хонагиёра хурсандишона иншоаллоҳ сабр ҳоли ҳамаш тен мешава. ғарибӣ ту чизе чиди ки кардам ба ту одат ғарибӣ ту дурум кардӣ аё ҳуши модар ғарибӣ ту чизе шиди ки кардам ба ту одат ғарибӣ ту дурум кардӣ аё ҳуши модар. ирем ай таҳти дил ай номи ман барои акай Фарруха хай барои ҳар як ғарибачаи шаҳри Иванова ки ин ғарибай дар инҷа хай чӣ бигем мо ба ҳаматон сабр тоқат орзуманде хай тоқат кунед ҳамаш 100% мешава ҳамаи ба хости худо ай худо нигаҳбонтон бошад.